ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва тамошобини рахш тҷ. баъдурони азиз дар имҷо навбор 13 хона, замин ва квартираҳои фурӯш дорем ки через WhatsApp имо роҳӣ кардам. баъдурони азиз хонаҳое ки бепасреника соҳибошон худшон равон кардагаанд. баъдурон видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира даркор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. баъдурон агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред ё ки замин ё квартира ягон мошини фурӯшӣ, баъдурон дар номерои имо WhatsApp роҳе ки бо мо тамос гирем, мо дар видеои оянда маслиҳат карда рекламаш мекунем. дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 155 сомони 18 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад ҳамин видеонавори моро дар имотон поделиться кунем, мо бошад наворо сар мекунем. мегзарем бардорон ба эълони якум. эълони якум бардорни азиз астаи замини фурӯшия қарор дорад дар ноҳияи Хорусон дар Раисавед, яъне ки аниқтараш дар Ойкамар наздики хлебзавод води Зарин. 8 сотиқ замини холияи бардорни азиз, як ҳама сангам дорад барои фунда мерехта ё ки барои ягон чиз дига, ҳамаш тайёра гирдуш уже проектш кардага, бардорни проектш кашидагаи хонара. нархи замин бардорни азиз 28 000 сомона бо кадоми харидори аниқай арзон мекунем. гуфтага срочно сум кора, яъне ки бисёр арзон мекунад, 2-3 000 сомон арзон мекунад. хай рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо бардорни азиз, 8 сотиқ замин, як ҳама санг бо дигар маълумоти пурраша метунен. ҳамин рақамҳо гирем. WhatsApp имо дар ин номери расияшам ҳастай. марҳама. мегзарем бардорон ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара бардорни азиз, дар деҳаи Дӯстӣ. 8 сотиқ замина бардорни азиз, 5 дар хона кардаги тайёра, оғол, каҳатхона, ҳезумхона, об пастиен, надори хона об ҳастад, дарунуш ҳавлӣ, дарахтои мевадиҳанда дорад, оби свети пастиен дорад, документош 100% ангур ва дарахтои мевадиҳанда дорад, гирди хона маҳкама, ҳуҷҷатош 100%. хона ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад бардорни азиз. хай ҷошам ҷои нағза, ягон дони кӯҳда нест, яъне ки ҷош ҷои нағза бардорни азиз. нархаш 220 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем. гуфтагай арзонам мекунанд срочно бардорни азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо рақамҳои мегафон ва рақамҳои вавилон дорад, кор мекунад 24 соат. ягон маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад ё ки нашуд арзон кардан ягон маълумоти дига, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада маълумоттона пешниҳод кунед бардорни азиз. ҳамин хонаҳое ки заминҳое ки мебинед бардорни азиз, ҳамаш бепасреника, ҳамаша соҳибошон хачон роҳӣ кардага метавонед ки арзон кунед. марҳамат, рақамошон дар поёни навор. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш бардорни азиз, дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Вахш, дар кӯчаи Ширину 12 бардорни азиз. 7 сотиқ замина, 6 дар хона кардаги тайёра. хонаҳо ремонт доранд бардорни азиз, барои зиндагӣ кардан 100%. об свети пастиен дорад, дар дуни хона об ҳаст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави дарахтои мевадиҳанда, чойлуби ангур, пешхона асфалти хуба, яъне ки ҷош ҷои нағзи районда қариба бардорни азиз. хай кадоме ки ҳаминҷоро медонад бо ина рақамошон маълумот бештараш мегирем бардорон. нархаш 400 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем ва варианти алишиам дорад бардорни азиз. ягон хонаи заминӣ бошад ай қарибиёи сини бозора, ай тарафҳои бозори ҳоҷи шариф ё ки бозори фаровон ё ки ай тарафҳои ҳамин дуруни Қурған хонаи заминӣ квартира бошад, бо вариантта пешо алишам мекунем. гуфтагай рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештараш метавонед гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, дар деҳаи Сомонӣ бардорни азиз. 20 сотиқ замина, 4 дар хона кардаги тайёра. хонаҳо калон-калона 6x3, 6x4, 2x3, хеле дурнушон калона, як долон дорад бардорни азиз. газхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, ҳамаш қоидави аст бардорни азиз. гирди хона маҳкама, дарахтои мевадиҳанда, чойлуби ангур. хай ремонт дорад миёна бардорни азиз, барои зиндагӣ кардан мешавад. хона бе ягон камбуди ҳамаи чизи шароити зиндагиро кардагиам мешавад. нархи хона бардорни азиз бо маслиҳатай, кадометон агар хариданӣ бошед метавонед занг занед, яъне ки маълумотша гиред. нархша ай чун пурсед бо маслиҳатай, не ки хона варианти алишӣ дорад, бо мошинкади алишӣ дорад, бо хонаи замини ай дигар ҷо ва ба дигар квартира ба ягон чиз дига возможно алишӣ ба любой чи ҳаста. гуфтага яъне ки чӣ варианте ки доранд дар ҳамин рақамҳо занг зада пешниҳод гуфтага алиш мешавад. гуфтага варианти худшона пешниҳод кунанд. марҳамат дӯстон, маълумоти бештараш дар рақамҳои мегафон дута дар поён аста, метавонед занг занед бигирен худон. мегзарем бардорон ба панҷум хонаи фурӯшӣ.
панҷум хонаи фурӯшӣ бардорӣ таги аз шаҳри Данғара аст, айноияи Данғара дар деҳаи Ҷартепа бардорӣ аст. Аз роҳи Калон 200 метр дарунтар 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардагӣ, хона тоқа шикатурш мондаги, дашам мешаскунем, медорем зиндагӣ мекунем. хонаҳо калон 3/5 аст ва 3/3 аст ва 4 ҳархи бания аст, 1/6 аст бо калидор дорад. бардорӣ азиз, хона бо ҳамаи шароитош, яъне ки тайёр кардагӣ, бо як камаз дига сангам дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамаи проектоша кардагиан. маълумоти бештарро бардор дар ами рақамошон мегирен. нархаш 100 000 сомон бо кадоми харидори аниқа бо арзонам мекунем гуфтагай, муомилаи хубам дорад. срочна бардорӣ азиз, проекти хона, проекти нақда ҷошам ҷои нақда об ҳастай, дарахтои мевадиҳандам шинондагай. рақамҳои яка дар роҳи экрани шумо бардорӣ азиз, кадом метавонед харидор бошед. хонаҳо бе ягон посредника, яъне ки соҳибошон хушор кардагай, метавонед занг занед, чанд қай мехоҳен гап зада маълумоти бештарша гирифта арзон када харен. мегзарем бардорам ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ва замин ва дигарҳо. бардорӣ азиз, квартираи фурӯшӣ бардорӣ аз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Нодиров 24, хонаи 8 бардорӣ аст, пеши стоянкаи Хуҷанд. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадрати метр. бардорӣ азиз, об свет дорад, ремонт кардаги беҳтарина ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаша дорад. балконш аз тарафи раҳи Калон, яъне ки дар центр қариб ай чихелхтон десен. хона бе ягон камбудӣ, ҳамаш 100%, нархаш 175 000 сомон бо арзонам мешавад, муомилаи хубам дорад. бардорон рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо, кадом дар аям территория хариданӣ бошад, метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бардорон ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бардорӣ азиз, дар нефтияк бардорӣ, тезгари поён дар ҷои беҳтарин қарор дорад. бардорӣ азиз, ҳамин хел маълумот додагиан. 6 сотиқ замина барои хона кардан, яъне ки нимкола сохтмош мондагай, фундаментош рехтагай, ҳай маълумоти бештарша хитон мегирем. бардорӣ азиз, 6 сотиқ замина срочна фурӯхта мешавад. нархаш 50 000 сомон бо арзон мешавад ва варианти алишам дорад, ба ягон хондаи портер ё ягон мошини гурзавой бошад. гуфтага фақат мошини гурзавой кати алиш мекунем, гуфтага болоиш маслиҳат мекунанд. рақамҳои яка дар поёни видео. бардорӣ азиз, кадом метавонед агар харидор бошед, метавонед маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем бардорон ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ мо бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар. бардорӣ азиз, дар Шабчароғ қарор дорад. новостройкаи доми навай. бардорӣ азиз, уже ремонтош кардагиай. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 70 квадрати метр. метавонем ки ҳамин хонаро секомнатагам кунем, мешавад. бардорӣ азиз, об светош ҳаста, ремонтош беҳтарина, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термикс, ҳамаш қоидавӣ кардага барои зиндагӣ кардан тайёра. фақат меои зиндагӣ мекунем. соҳибош хай бо агар ки ремонтш маъқул нашуда хитон мегирем, бо алиш мекунем, ё ки болишта бо ремонтша қуш мекунем. нархаш барадон 235 000 сомон бо кадоми харидори наличи сум дора. гуфтагай, биен квартира ай пеш бинен, даромада бинен, баъд бо савдо мекунем. гуфтагай, рақамҳои яка дар поёни видео, метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардорӣ азиз ба наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшӣ мо бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. бардорӣ азиз, дар ҷамоати Карими Исмоилов. Карим Исмоилов дар посёлкаи Шоҳроҳ 300 метр дуртар, яъне ки дар қариби боғи ангуро. ҳамин хеле маълумот. бардорӣ азиз, 6 сотиқ замини холияй барои хона кардан ё барои ягон чиз дигар мешавад. ҳуҷҷатош 100% гуфтага даже 1000% ҳуҷҷатош тайёрай. нархаш бардорон 35 000 сомон дар 6 сотиқ бо арзонам мекунем. гуфтагай, рақамҳои яка дар поёни видео, кадом метавонед ҳамин территория замини холи харидани метавонед занг занед, маълумоти бештари хича бо ай соҳибош гирен. мо навбарма давом медиҳем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ мо бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Регар. бардорӣ азиз, дар центр 3 хонага квартирай дар 1 этаж қарор дорад, 86 квадрати метрай, об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ҳамаш ҳастай, ремонтош кардаги беҳтарина, фақат медарои зиндагӣ мекунем. бардорӣ азиз, дар қарибиш садик мактаб, яъне ки школни садик, ҳамаш яъне ки мағоза, ҳамаш қоидави ҳастай.
дар даруни хона термикс ва дигар чизое ки барои зиндагӣ кардан ҳамин хел мондагиян барои зиндагӣ кардан барои ҷош ҷои нағза гуфтаги соҳиб бош. нархаш 260,000 сомона бо арзонам мешавад, яъне ки муомила мешавад. ҳамин ака бо чанд тага квартирам дура, агар иш маъқул нашуд бо дигарашам пешниҳод мекунам. рақамашон дар поёни навора бардони азиз занг зада маълумоти бештараша гирем. мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. 11ҳам хонаи фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. бардоне ки хоҳиш карда буданд 3 соти қайд дар хона кардагии тавра хона ремонт дод барои зиндагӣ кардан тавра гирдаш маҳкамай дарахтои мевадиҳанда дар об свет шасте ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш қарибай ҳамсоя зиндагӣ карда асфалт кӯча ҳаст. шаҳри нав бардони деҳаи боғистон. ҳамин хел маълумот. нархаш 100,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага муомила мекунем. рақамошон дар поёни видео кадом то харидор бошен занг зада маълумоти бештарашам мегирем. бардони азиз ногуфта намонад ки бародарон агар шумо ҳамин хел хона доред ки замин ё квартира ки мошини фурӯшӣ ягон чиз дигар мехоҳед реклама кунед дар номери имо ё ки ватсап рой кунед, бо мо занг занед, мо маслиҳат карда дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба 12ҳам квартираи фурӯшӣ. 12ҳам квартираи фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 19ҳам микрорайона. бардони азиз дохорага квартирай, яъне ки цаколни этажа. бардони азиз цаколнира хай касе ки медонад дар поён мешавад, дар ҷои подвал дар тайёр кардагиян, яъне ки дурнуш калонай 47 квадрати метра об свет шуда ремонташ беҳтарин кардагиай. ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидавия хона дар абои пайваст задагиай. термикс оби гарм ҳаста. бардони азиз элитни сохтумона, яъне ки дар қарибишам мактаб ва торговый центр, яъне ки бозор ҳама чиз ҳаста. детский сад, яъне ки школа, садик ҳамаш ҳастай. нархаш 181,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо камтар дигам арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештараша гирем. мегзарем бардорон ба 13ҳам хонаи фурӯшӣ. 13ҳам хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар маҳаллаи дӯстӣ. айниқтар маълумотша хайхтон мегирем ҷош ҷои нағза гуфтагиай. қариб 3 сотиқ замина 3 дар хона кардаги тавра хона беҳтарин проект кашидагиай, замонавӣ кардагиай. хонаи навсохта бардони азиз ремонтош кардаги тайёрай, дар пар задаги ҳамаш қоидави ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкам рӯи ҳавлӣ ҳамаш қоидави кардаги тайёрай. бардони азиз хай маълумоти бештарша хатон мегирем. бардор нархаш 312,000 сомона бо арзон мешавад. ай шумо узр мехоҳем ки нархора мо мондагӣ нестем, нархора соҳиби ҳамин хона чун мондагиам. нархаш 312,000 сомона бо арзон мекунем гуфтагиай. хона ҳамаш қоидави кардагиай гуфтагиай. подвал, кухни ҳамаш ягон бе ягон камбуди хай маълумоти бештарша мегирем. рақамошон дар поёни видео. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.